қаҳрамони собиқи UFC рамзи кори ирландӣ Конор Макгрегор рақиби амрикоии худ Доналд Серонеро дар 40 сонияи даври аввал шикаст дод. Салом бинандагони Хабар ТГ. Макгрегор сабқат бо Серонеро аз ҳамла оғоз карда хеле зуд ба зарби китф бинниро рақибро шикаста кики муваффақ анҷом доду ба силсилаи зарбҳо гузашт. Довар Херб Дин сабқатро дар сонияи 40 боздошт. Макгрегор баъди пирӯзӣ рақибашро оғӯш гирифту бусид ва ба ҳозирин эълон кард, ки ман баргаштам. ӯ ин пирӯзиашро таърихӣ унвон карда таъкид намуд, ки шоҳи майдонӣ баргашт. ин нахустин пирӯзии Макгрегор тайм беш аз 3 соли охир мебошад. қаблан набарди рамзикории ирландӣ бо Ҳабиб Нурмагомедов қаҳрамони UFC дар вазни сабук доир гардид, ки бо пирӯзии рамзикории доғистонӣ анҷом ёфт. Ҳабиб Нурмагомедов рақиби худро бо усули буғикунӣ мағлуб кард. зимнан Конор Макгрегор чанд бор ба рамзикории доғистонӣ пешниҳод кард, то ба далели дархости ҳаводорони ин намуд варзиш як муҳорибаи такрорию баргузор кунад. вале Ҳабиб дархости ӯро пайваста рад мекунад ва изҳор медорад, ки зарурати баргузор кардани рақобати такрорӣ бо Конорро намебинад. шумо дӯстони азиз, фикр кунам дафъаи дуюми ҷанг мешавад Макгрегор бо Ҳабиб. Обязательно мешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.